Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. мегирад вобастагӣ дорад. Ибтидо барои мо шумо ҳайати аввалияи дастаи Регар Тадазро нишон медиҳам. Рақами 2 Асилбек Темиров, рақами 10 Фирӯз Бобиев, рақами 6 Шуҳрат Элмуродов, рақами сармураббии даста Раҳматулло Фузайлов. Ҳайати аввалияи дастаи Хуҷанд пешниҳоди мо шумо мешавад. Рақами 7 Ҷавоҳирбек Расулов, рақами 8 Эҳсон Бобоев, Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст. Хуб, ҳамин ҳоло барои мо шумо ҷадвали гурӯҳ пешниҳод мешавад. Ядоварон дар ҳайати зерин ҳастанд. Инҷо рақобат шурӯъ мешавад. Амирҷон Хоргашев аз шаҳри Душанбе, ёвари ӯ Хусрави Сидиқзод аз шаҳри бозӣ кардан. Инҷо имконияти навбатӣ барои Регар, вазъияти хатарнок аст. Фурсати бисёр ҳам хуб. Шерзод Маҳмадиев ва чӣ кор мекунад ӯ? Имкони давом додани ҳамла ҳаст. Шуҳрат Элмуродов пас медиҳад ба Шерзод Маҳмадиев. Паси ҷавобӣ Шуҳрат, ҳаракатҳои ӯ, туп дар ихтиёри ӯ боқӣ монд ва чӣ гуна вазъияти хатарнок аст. Хело шонси хуб. Анвар Муродов, зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. Ситони дастаи хатон аз дастаи ҳариф. Инҷо вазъияти бисёр ҳам хатарнок. Акнун зарбаи рост бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. Азизбек Далиев, паси ӯ то ба капитани даста рафта намерасад. ва иштибоҳи бисёр ҳам дағал аз ҷониби Куае Готсон. Инҷо вазъияти бисёр хатарнок аст. Шонси бисёр ҳам хуб. Зарба ва гол. Ҳисоб шода мешавад. Дӯстони гиромӣ, ва мо шумо мебинем ки иштибоҳи бисёр дағали дарвозабони Регар боис намедонам ин иштибоҳи навбатии ӯро чӣ гуна таҳаммул мекунанд мухлисони дастаи Регар. ва фурсате ки мо шумо такроран мебинем. Вариантҳо ҳаст барои пас додан, аммо ӯ рӯ барои худ вақте футболбози ҳарифро мебинад. Илова бар ин, яке аз бозигарони моҳиртарини дастаи Хуҷанд маҳз ба ӯ пас медиҳад ва Ҷаҳонгир Эргашев бошад бехато аз ин имконияташ истифода мебарад. ҳоло баъдан боз як сценарияи дигарро гуфта мегузарам. инҷо партофти навбатии туп ҳам натиҷа туп дар ихтиёри футболбозони дастаи Регар боқӣ монд ва идомаи ҳамларо мебинем. Зарба ҷониби дарвоза на он қадар хатарнок аст. Дар боз як ирсоли дигар ба наздикии ҷаримагоҳ ва фурсат барои Анвар Муродов, аммо ба хати ҳуҷум рафта истодааст. Регар маҷбур аст ки риск кунад, талош намояд барои задани голҳо ва пайдо кардани фурсат. Инҷо имконият барои Қаландаров, зарба ва гол. Ҳисоб баробар мешавад 1-1 ва ба бозигарони дастаи Регар муяссар шуд ки ҳисобро баробар кунад. Марказии дастаи Регар саҳми калон дошт ва ниҳоятан ба ӯ муяссар мешавад ки ба задани гол даст ёбад. Як бори дигар мебинем хатои футболбозони дастаи Хуҷанд ҳам дида шуд, зеро ҳангоми аз дохили ҷаримагоҳи худ ба бозӣ даровардани туп барои мо шумо ишора мекунанд ки зарбаи навбатӣ бисёр ҳам хатарнок аст ва туп ба тири дарвоза расида аз майдон берун мешавад. Фирӯз Қараев, партофти туп ба сӯи ӯ. Шонси навбатӣ, зарба иҷро шуд. Боз як зарбаи дигар. Пайдар ҳам зарбаҳои футболбозони дастаи Регар барад ин вазъиятро. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Хуҷанд. инҷо имконияти бисёр ҳам хуб. вазъияти хатарнок аст. Ҷаҳонгир Эргашев бо туп, боз ҳам ӯ ҳаракатҳои ин футболбоз ва чӣ гуна имконият! Регар боз ҳам ба ҳуҷум мегузарад. Пайдар ҳам вазъиятҳои хатарнокро имтиёз, чун обу ҳаво лозим аст. Шонси навбатӣ барои футболбозони дастаи Регар. Анвар Муродов пас медиҳад. Шуҳрат Элмуродов, зарбаи ӯ ва гол! Зарба ва гол! Ҳисоб 2-1 мешавад. дӯстони гиромӣ, Регар Тадас дар дақиқаи 94-уми бозӣ ҳисобро 2-1 мекунад. медонед агар воқеан ҳам дар ин лаҳзаҳо ҳатто довари канорӣ ишора карда истодааст ки офсайд буд мегӯяд довари канорӣ ва мо шумо такроран хоҳем дид лаҳзаи иҷрои зарбаро ва ҳоло голро мумкин ба эътибор нагиранд. пояшро мекушояд, аз байни пои ӯ туп мегузарад ва инак мо шумо мебинем туп нарасидааст албатта ба пои Бахтиёр Қаландаров. чандин маротиба ҳам барои мо шумо аз зовияи диди мухталиф мегардад чӣ қарор мебарорад. офсайд ва гол ба эътибор гирифта намешавад.
ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ рафти рақобати имрӯза ҷамъбаст мешавад байни дастаҳои Регар Тадас ва Хуҷанд ҳисоб 1-1. хуб бозии дигар хотима ёфт. дастаи Хатлон аз ҳосилот дар майдони худ 3-1 шикаст хӯрд ва расман ба ин тартиб дӯстони гиромӣ акнун маълум мешавад ки Регар аз Лигаи олӣ берун мемонад. баъдан албатта бо дахолати доварон чун гол бекор карда шуд махсусан бо сабаби вуҷуд доштани офсайд. Хуҷанд бошад рохати худро дар Лигаи олӣ нигоҳ медорад. ин мавсим як дастаи бисёр ҳамсоҳибноми футболи кишвар Хатлон аз ҷумлаи рақобатҳо берун шуд. ҳамроҳ мешавад Регаре ки 7 маротиба чемпиони Тоҷикистон шудааст. баъд аз мушкилиҳо дар соли 2020 ба Лигаи якум афтид, баргашт дар соли 2022 бо вазниниҳои зиёд дар Лигаи олӣ боқӣ монд. махсусан баъд аз пирӯзии муқобили Сарафшан ва Исхата.